ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, дар Ленский, маҳаллаи Дарёбод. Заминаш 3 сотиқ замин дорад, ки ду дар хонаи времика кардагӣ аст. Гирдаш полни худ бо семонблок маҳкам аст, ки даврӯзаи нав часпондагӣ астанд, обсвей дорад, проектҳои ошхона, ҳоҷатхона, ҳама хел чизо ҳам ҳаст, ки хона дар тирезаш ночаспонда коробка. Дӯстони азиз, ки дар тиреза мечаспонен, як шкатур мекунен, свеча медарорен, зиндаги кардан мегирад. Дар инҷа об свечам бе проблема, ки уже одамо дар инҷа давоно зиндаги кардесиям. ҳуҷҷатҳои хона, қатъи замин ҳамаш 100%, ки тайёра, нархаш 150 000 сомония, ки боз арзон ва муомилаи хубам мегирем, мегӯяд соҳибшон. вариантҳои алиши ҳам аст бо тракторҳои МТЗ, ки агар шумо тракторҳои МТЗ ҳам хеле дошта бошед, алиш ҳам мекунем, мегӯяд соҳибшон. агар ки шумо сумкате мехарем, бо арзон ва муомила мешавад. рақамҳошон дар поини видео бештар маълумотро метавонед гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар маркази Шарора. аз маркази Шарора як 300 метр дарунтар аст ҳамин хона. заминаш 1.5 сотиқ замин дорад, ки ду дар хона кардагӣ тайёра, ки якта калидоруча, обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш қоидави аст, ки обша бо насоскати овардагӣ аст. дӯстони азиз, ки хона бе ягон камбуда, обш ҳамаш таъмин, ремонти беҳтарин, абой задагӣ аст. ҳамаи шароитҳои зиндагии муҳайё аст. гирди хона полни худ маҳкам, давроза задагиае. сарошонам фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ, ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем, мега соҳибшон. хона мега ҷои нағз ва сум дар кора, мега ба ҳам хотири хонашона фурӯш намудиам. ба кадоми шумо агар дӯстон агар лозим бошад, рақамҳошон дар поини видео ҳастанд, метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин хона гирем, бо муомила арзон мекунанд. марҳамат. шумо агар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки замин, квартира, мошин барои реклама кардам, дар номераи имо ба ҳисаб роя кунем. мо дар видеои оянда чотка рекламаш мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар ҷамоати Исмат Шарипов, яъне ки деҳаи Булёни Поён. заминаш 42 сотиқ замин дорад, ки 6 дар хона кардагӣ тайёра, ки хонаҳо даруношон 5 баҳсе аст, ки ята калидори 10 баҳсе дорад, ки даруношон калон аст, ки дар дурни хона ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки бания ҳамаш дар дурни хона ранги сексия кардагиае. ремонти хона 100% аст. яхдон, термис, ҳамин хел чизои дар кориша оварда мондагӣ ҳастанд, ки оби гарми хунук ва ба даруни ҳамин хонаам об мегузарад. гирди хона полни маҳкам аст ва дар берунаш бо аловхона, ошхона, дегдонхона, газхонхона, ҳезумхона отделни бо дар берунаш аст. ҳам дар берун аст, ҳам дар дурунаш, ки ранги сексиявори кардагӣ аст. дар берун ҳам дорад дарахтони мевадиҳандаи ҳамаи намуд, яъне ки боғ дорад. дӯстони азиз, ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин бояд ягар чакани сетонага дорад. ҳамин хона рости гап клиент бисёр аст, яъне ки нарх навошуд туғри нагирифтест. вариантҳои алишиам бартирам дорад, бо квартира кати алиш мешавад. квартира аз Душанбе, аз Данғара, аз Кулоба, аз куҷое набошад, вариантҳои алиши ба квартира ҳаст ва сумкатан арзон ба шумо метиҳанд. ҳуҷҷатҳои хона 100%, агар шумо лозим бошад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои расияшон Тоҷикистон муроҷиат кунед ва бештар маълумота гиред. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар канечкаи маршруткаи 26 гуфтагӣ аст, ки пеши беморхонаи Дармон 2010. дармон 2010 ҳамин хел маълумот аст. заминаш 4 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, ки якта калидори дароз дорад, дар пеши хона навес, обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки дегдонхона, аловхона отделни ҳаст. гирди хона маҳкам, давроза часпондагӣ аст ва якчанд намуд дарахтонам дорад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. средний ремонт дорад, зиндаги кардан мешавад.
фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем. соҳибшон мега хона навсохта, яъне ки уже тайёра. ба кадом дӯстоне агар ҳамин лозим бошад рақамҳошон дар поини видео ҳастанд, метавонед бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона занг зада гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пушти сирк, яъне ки домои 16 этажаи нави дар пушти сирка дӯстон, ки ҷои беҳтарин аст. як хонага квартира аст дар 14 ошӯна қарор дорад, доми 16 ошӯна аст ки квадратча нагуфтиян соҳибшон, ки намедонам ҳисоб карда натонистан, яки квадратча мега намедонам дарунаш калон аст. ремонти нав кадаги аст, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел ва масалан ҳамин хел ванна, ҳамин хел чизо аст ки ҷои бинои мега ҷои зураки, яъне ки ҷои манзараи хуба мега, аз боло мега хушрӯ види хушрӯ дорад соҳибшон, ҷои беҳтарина мега соҳибшон. ба хотири мега оилаи калона мега як квартира мега мо дар намеша як комнатага мо дигарашам мегирем мега, ба ҳамин хотир квартирашона фурӯш намондиам. нархаш 270 000 сомоние ки боз арзон ва муомила мешавад. лифт ҳамаш кор мекунад, обсвет бе проблема, шароитҳои зиндагиш таъмин аст. рақамҳошон дар поини видео ҳастанд, метавонед бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин квартира гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, айсентри ваҳдат мега. то ҳамин хонара 2 километр роҳ аст, ки яъне ки маҳаллаи зарнисор ҳамин хел маълумот мешавад дӯстони азиз, аз сентр 2 километр то ҳамин хона ҳаст. хона дӯстони азиз 5 сотиқ замин дорад, ки 14 хона кардагианд, ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, газхона, ҳамаш проектҳои нав кади дохтагӣ аст, ки хона нимсохт, яъне ки деворлоша уже нимша бардоштагӣ астанд, ки бо қум сангам доранд. гирди хона полни худ уже ба семуло кади маҳкам кадаги ин ҳамин проект меша, проекти нава ин ҳамин сурат дадеста, ин ҳамин хел хона мешавад мега соҳибшон. агар ки шумо хоҳед дигар хел мекунед, хона ки нимсохта фақат дар инҷа обсӯй дорад, далшахтон мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомоние ки боз арзон ва муомила мекунем мега. вариантҳои алиши бо квартира ки дар шаҳри ваҳдат боша алиша мешавад мега соҳибшон. агар шумо квартира хел дошта бошед алиш кадан ки мехарен, дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед, бештар маълумотша гиред. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, дар ҳамин территорияи район шава мега соҳибшон. як хонага квартира аст дар якум ошӯна қарор дорад, 34 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, балкон ва подвалам дорад мега соҳибшон. қаддиш подвалам ҳисоб мехӯрад, ки ремонти хона средняй бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. доми советский бо қуввата мега соҳибшон, ки ба қувват аст. дар наздики квартира ҳамаи чизҳои лозими масҷид, мактаб, ҳамаи хел чизҳо дар корӣ ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомоние ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. квартираи арзон аст. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин хел квартираи арзон мекофтанд, нашмол вариантҳои хуб рақамҳошон аста, метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирем ва лайкотон намоед. хоҳиш мекунам видеонавори моро дар имо ватсаптон падриса кунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар. аз бохтар як 15 километр дуртар аст, ки тарафи сарбанд рафта дасти рост мегардид, тарафи ботробод мешавад. заминаш 6 сотиқ замин дорад, ки 14 хона кардагӣ тайёр, ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, аловхона, оғул, ҳамин хел чизо агар навесам дорад. гирди хона маҳкам аст, якчанд дарахтони мевадиҳанда ремонша нав кадаги мега, ремонти хона нав аст, ҳамаи шароитҳои лозимиш омода ва тайёр аст, ки обсветчам ҳаст. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомоние ки боз арзонам ва муомила мекунем мега дар назди хона. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин территория дар кор бошад, рақамҳошон аст, метавонем бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона занг зада гирем. шумо агар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, замини квартира, ки мошин, замини холӣ, чизе ки набошад барои реклама, дар номери имо ватсап партоен, мо дар видео оянда рекламаш мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар 10 микрорайонда қарор дорад. духонага квартира аст, ки дар 3 ошӯна қарор дорад, доми 4 ошӯна аст, ки 38 квадрати метр, обсветаш ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, ҳамаи шароитҳои зиндагиш, балкон, ремонти нав.
қати квартира мега яъне ки ҳамроҳш мега спални гарнитур, кондиционер ва яхдони мини мега ҳами хел чизоша мега қати ҳами квартира метре мега дар ҳами нарх кати бо ҳамирам муомила мекунанд. нархаш 180 000 сомон ки дӯстон бо муомила ва арзони хуб мекунем мега соҳибшон. вариантҳои алишам аст бо квартира ки дар шаҳри Душанбе бошад, яъне ки иваз мекунем мега хай болеш маслиҳат мекунем мега соҳибшон. ба кадом дӯстони агар ки мехаранд ки вариантҳои алиши дорад рақамҳошон дар поини видео ҳастанд, метавонед занг бештар маълумот пурша аз соҳиби ҳамин квартира гирен. хоҳиш мекунам ки лайкото намонед ва видеонавори моро подлиса кунед. чӣ хонае ки ба шумо лозимад дар комментари нависед, албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар маркази Ҳисор мега наздики бозор. сехонага квартира аст, дар 5 ошона қарор дорад, 77 квадрати метр, обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондиционер, балкон, пардаҳои нав, ҳамин хел чизҳои лозимӣ ҳаста мега, ремонтчам нав дӯстони азиз бо шароитҳои зиндагиш таъмина. дар пеши хона мега яъне ки садиқ мега ҳаста, мағоза ва бозорам наздик ки дар маркази Ҳисор аст. фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомоне ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем мега. арзон мешавад одамоне ки харидори наличӣ бошанд мега соҳиби квартира. дӯстон агар ба шумо ягон маълумоташ агар ки фаҳмо набошад, агар ки шумо ҳамихел квартира кофтиса бошед, ина вариантҳои хуб ки сехонагар бо арзон мекардам, метавонед дигар маълумотша занг зада гиред. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, дар кӯчаи Сомон гуфтагӣ аст Гипраземда. духонага квартира аст ки дар 3 ошона қарор дорад, доми 4 ошонаи нав аст ки 46 квадрати метр, обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки ҳамин хел чизош омода аст. квартира мега пад абои тавира як 90% қариб ки тавира фақат абоиша мечаспонен, яъне ки ҳамин хел корош мондага ме як 10% гаш мондагӣ аст. срочна фурӯхта мешавад мега соҳиб духонага. нархаш 249 000 сомон, яъне ки бо арзон ва савдо мекунем мега дар назди квартира фақат суми холӣ. ба кадом бардорем ки агар ҳамин вариантҳошон мувофиқ бошад, метавонед ки занг зада бештар маълумотша гирен. квартира мега ҷои хуб да мега, дар наздикиш чизҳои лозимӣ ҳаст мега, сентр ҳамаш наздик аст. марҳамат занг зада дигар маълумотша гирен. шумо агар ҳамин хел квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона аз ҳамин квартира мошин барои реклама, метавонед ки суратоша қатиби маълумотош дар номери имо ба саб партоед. мо дар видеои оянда чотка када рекламаш мемонем дӯстон. ин буд ки мо хонаҳои фурӯши қатиби квартира доште пешкаш шумо кардем. то видеои оянда худо нигҳбони ҳамаи шумо.